Мегузорем ба флагмани Samsung. Ин Galaxy S22 Ultra мебошад, ки памяташ 12 ва 256 гигабайт, процессораш Exynos 2200 мебошад, батареяш ба 5000 мАч, нархаш 125 000 рубл меистад. Дигар смартфон бошад, ин Galaxy S22 Plus мебошад, ки бо памяти 8 ба 128, процессораш Exynos 2200 мебошад, батареяш ба 4500 мАч, нархаш 95 000 рубл меистад. Дигар смартфон ин Galaxy S22, памяташ 8 ба 128 гигабайт, процессораш Exynos 2200, батареяш ба 3700 мАч, нархаш 80 000 рубл меистад.